ассалому алайкум бачаҳои азизи китобхони мо. Лола, лаббай. ба ман қалами сурхатро де. ту қалами зардатро ба ман де. Майлаш. бачаҳо, лолаҷон, лаббай. азизҷон. Лобай. шумо салом намедиҳед ки мо намоишро сар кунем? Бачаҳо моро мунтазиранд. Вай, маро бубахшед муаллимҷон. Бачаҳо шумо ҳам маро бубахшед. Фаромӯш кардам ки вақти хониш сар шудааст. бале. Салом бачаҳо. лолаҷон. салом бачаҳо, маро ҳам бубахшед. мо разм кашида истодаем. Бале. ана ку бинем ки лолаҷон расми чиро кашидааст? расми занбурӯғҳоро. бале. муаллимҷон, барои он ки Анисаю Алиса ва Нуъмон сарсону овора нашаванду як сабадчаги занбурӯғ чида зуд ба хонаашон бираванд. бале, ман мебинам ки бисёр расми зебои занбурӯғҳоро кашидааст. офарин. лекин дар ин ҷо як занбурӯғи заҳрнокам ҳаст. занбурӯғи заҳрнок? магар занбурӯғ заҳрнокам мешавад? албатта мешавад. занбурӯғи заҳрнокро шинохтаанд дар кор, то ин ки заҳролуд нашавед. агар Анисаю Алиса ин занбурӯғи заҳрнокро чида баранд, хурда заҳролуд мешавад? албатта заҳролуд мешавад. лекин шумо бачаҳо хавотир нашавед. Анисаву Алиса занбурӯғшиносанд. онҳо занбурӯғро фарқ мекунанд. муаллимҷон, лабай азизҷон, ман компас кашидам. компас? бале. кани бинем. нигоҳ кунед. бисёр компаси зебо. дид чӣ компаси зебо кашидааст? бале, азизҷон, медонед барои чӣ? барои чӣ? барои он ки бачаҳо раҳгум назананд. кори наст кардӣ азизҷон, лекин дер кардӣ. онҳо аллакай раҳгум заданд. чӣ хел раҳгум заданд? чаро? ва инаш чӣ буд? ана гург омад. шумо наҷунбида шинед, ман рафта гургро пеш карда меоям. бале, рав азизҷон. гург омад. муаллимҷон, мабодо гург азизро хурдааст? хавотир нашав лолаҷон. азиз бисёр бачаи далер аст. умуман рафиқи далер доштан, нотарс доштан ин хеле хушбахтӣ аст. бале, агар ҳамроҳи онҳо азиз ҳам мебуд, онҳо аз ҳеҷ чиз наметарсиданд. бале, аз ҳеҷ чиз наметарсиданд. офарин лолаҷон. доред алапар бабеш ана ҳамин тавр офарин. ҳамин тавр давом де азизҷон. вай, хуш. муаллимҷон, лолаҷон, ман гургро зада пеш кардам. офарин азизҷон, офарин. ташаккур. ман акнун аз ҳеҷ чиз наметарсам. азиз ҳамроҳи мо бошад, наметарсам. афарин ба ту лола, натарс. зудтар китобро хонед. анакнун биёед хонем. бачаҳо гӯш кунед, давомашро. гӯш мекунем. пагоҳии рӯзи дигар ҳаво соф буд. субҳи барвақт калонсолон ба шаҳр рафтанд. бибиам хонабон шуд. ману Анисаю Алиса ҳам ба саёҳат омода шудем. нон гирифтем, аммо на ҳар кас яктоӣ, фақат якто. чатр ҳам танҳо дар дасти Алиса буд, вале яктои сабад гирифтанро касе аз хотир набаровард. ман бори аввал бешазори нопайдоканори рӯзро аз наздик медидам. аз ин сабаб шоду хурсанд будам ва пешопеши духтарон қадам мезадам. аммо ба канори бештар расида дарахтони сӯзанбарги сар ба фалак кашидаро аз наздик дидаму ба дилам ваҳм афтод. ба шохаҳои болои санобарҳо нигоҳ кардан хоҳӣ кӯлоҳатро дудаста медорӣ ки мабодо аз сарат наафтад. анакнун давомашро мехонам. нуъмон навиштааст ки... чӣ навиштааст? гӯш кунед. хоб шудааст. дар пеши пойҳои ман чанд занбурӯғи кӯлоҳсурғи калони хушрӯ рӯида буд ки холҳои сафед дошт
ва иштиҳовар менамуд. инҳо чӣ? пурсидам ва мунтазири ҷавоб нашуда хам шудам ки якеро ба даст бигирам. ин мухаммор ба овози баланд гуфт. аниса, заҳрнок, номаш марги магас, даст нарасон, сабр кун, ҳозир ба замбуруғзори ҳақиқӣ мерасем. баъд алиса номи чанд замбуруғро ба забон оварда хурдамбоб ё заҳрнок буданашро фаҳмонд. ҳамин тавр пурсидаву дониста ним соат ё зиёдтар роҳ паймудем. ниҳоят ба маконе расидем ки заминаш пур аз замбуруғ буд. кӯлакҳои хурду бузург аз қабати алафу зери канори буттаҳо ва ниҳолакҳои кош сар бардошта гӯё мунтазири чида бурдани мо буданд. хайрат ки ба замбуруғзор расиданд. баъд замбуруғ чинанд? албатта чиданд. баъд чӣ мешавад? баъд раҳ гум мезананд. бале азизҷон, баъд раҳ гум мезананд. ту аз куҷо медонӣ? барои он ки ҳамроҳашон одами калонсол набуд, онҳо бозию давутоз карданд, телефонбозӣ карданд, суратгирӣ карданд. барои ҳамин раҳ гум мезананд. офарин. бале, ногоҳонҳо ба лаби як дарёча мерасанд ва ҳайрон мемонанд. баъд чӣ шуд? баъд давомашро гӯш кунед. мо гумон доштем ки роҳамон дуруст аст, вале тақрибан 1 соат қадам зада ба соҳили як дарёча расидем. ногаҳон чунин ранг гирифтани воқеаро ҳатто соҳиби маҳал анисаю алиса низ интизор набуданд ва сахт ҳайрон шуданд. ба куҷо омадем? гуфт алиса. мо дарёча надоштем кӯ? ин кадом дарёча? тааҷҷуб кард аниса. вале ман бепарво будам. бовар доштам ки дугонаҳо чӣ кор карданашонро назм медонанд. фикр кардам андак иштибоҳ шудааст ва онҳо хатои худро ба зудӣ ислоҳ хоҳанд кард. охир ин ҷо ватанашон аст. дар ҳамин ҷо таваллуд шуда ба воя расиданд. агар мо дар тоҷикистон дар деҳаву маҳалли худамон мебудем, ҳатто шабона ҳам роҳи хонаамонро бемалол ёфта, меҳмонҳоро аз тарсу биму изтироб мераҳонидем. ман меҳмонам, 3 рӯз пештар омадам. аз куҷо донам ки куҷо шарқу куҷо ҷануб аст? гуфтам ки онҳо раҳ гум мезананд. ту хурсанд ҳастӣ? бале, бачаҳо раҳгум заданд, ту хурсандӣ мекунӣ? бале, акнун аҷоиби китоб сар мешавад. мефаҳмем ки кӣ тарсончак асту кӣ гирёнчак. мо тарсончаку гирёнчак нестем. бале лолаҷон, мо тарсончаку гирёнчак нестем. бале. анакун мебинем ки чӣ воқеа рӯй дод. яъне ки аниса чӣ гуфту? алиса чӣ кор карду? ба нумон чӣ шуд? мефаҳмем. муаллимҷон, давомашро хонед. хуш ки бошад бачаҳо мефаҳманд ки раҳ гум заданд. онҳо маслиҳат мекунанд, таклифҳо пешниҳод карданд. аммо алиса мегӯяд ки биёед қадқади дарё меравем. нумон чӣ мегӯяд? нумон хаб местад, чунки вай меҳмон буд, ин ҷойҳоро намедонист. бале, нумон чизе намегӯяд, лекин алиса як маслиҳати хеле хуб медиҳад. чӣ мегӯяд? ӯ мегӯяд ки биёед ба хонамон занг зада мегӯем ки мо раҳ гум задем. ба хонаашон акнун занг зада мегӯянд. падару модарашон омада онҳоро халлос мекунанд. анакнун гӯш диҳед ки чӣ мешавад. биёед. занг бизан. ниҳоят розӣ шуд алиса ва дар чашмонаш ашк ҳалқа зад. аниса тугмаи сабзро пахш кард, телефонро ба гӯшаш бурд. сонияи чанд саропо гӯшу ҳуш шуд. баъд дубора ҳамин корро такрор кард ва ногоҳ ғари чашмдошти мо гуфт: мавҷ нест. мавҷ нест? бале, мавҷ нест. ой, анисаю алисаи бечора, баъд чӣ мешавад? давомашро хонед. чӣ мешавад? не, тамомашро нахонед. ман андакак гиря кунам, ба худоям бад мехонем. гиря накун лолаҷон,
мо китоб хонда истодаем ку ҳаминтар не азиз ҷон бале китоби аҷоиб будааст барои ҳамин гиря мекунам муаллим ҷон монет гиря кунад ба худ ояд давомашро фардо мехонем ҳамин хел ман розӣ давомашро фардо мехонем ману азиз ягон илоҷ фикр карда ба аниса ёрӣ мерасонем бале ана ин гапи дигар зеро анисаю алиса фикр карда истоданд ки чӣ хел роҳашонро ёбанд мо ҳам фикр мекунем бале бале ва давомашро дар барномаи дигар мехонем хуш бачаҳо то барномаи дигар интизор шавем ки бо ин қаҳрамонҳои мо чӣ воқеа рӯй медиҳад интизор бошед саломат бошед хайр хайр